оё хунукии сахт барои тарк намудани намози ҷамоат узри шаръӣ шуда метавонад савол касе ки дар кишвари хеле хунук зиндагӣ мекунад ва метарсад ки агар ба намози бомдод ба масҷид равад бемор мешавад аз инро дар хона намоз мехонад оё намози ӯ дар хона дуруст аст ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор намози ҷамоат дар масҷид бар мардони тавонманд воҷиб аст зеро далелҳои зиёде бар он далолат мекунад суннат далолат мекунад ки касе ки дар хона намоз бихонад ва намози ҷамоатро дар масҷид нагузорад агар ба сабаби узр бошад ҳеҷбокеъ надорад ибнимоҷа аз ибни аббос раиалл анҳумо аз паомбар слл л всаам ривоят карда мефармояд ки касе ки аз онро бишнавад вале ба масҷид наояд намози ӯ пазируфта намешавад магар ин ки узре дошта бошад агар ба пӯшидани либосҳои зиёд гармкунакҳо рафтан ба масҷид бо мошин ва ғайра аз хуникӣ парҳез карда нашавад ва битарсад ки агар ба намоз барояд бемор мешавад пас он барои тарк намудани намози ҷамоат узр ҳисоб дида мешавад аммо агар аз хуникӣ парҳез карда шавад ва тарси гирифторӣ ба беморӣ набошад пас ин чиз барои тарк намудани намози ҷамоат узрҳисоб намешавад имомбухорӣ ва имоммуслим аз нофеъ ривоят карданд ки гуфтааст ибниумар дар шаби хунуке дар заҷнон кӯҳе дар байни макка ва мадина аз он дод сипас гуфт дар иқоматгоҳатон намоз бихонед сипас ба мо гуфт ки расулуло сли л л всаам дар шабҳои хунук ё боронӣ дар сафар ба муаззин дастур медоданд то аз он бигӯяд ва баъд аз он бигӯяд ки дар иқоматгоҳатон намоз бихонед имом ҳофиз раҳимаҳулло гуфтааст дар саҳаи абӯавона омадааст ки шабихунук борон ва ё шамол ин далолат мекунад ки ҳар яке аз ин се ҳолат барои нарафтан ба намози ҷамоат узр шуда метавонад ибни баттол дар ин масъала иҷморо нақл кардааст вале дар назди шофииён машҳур аст ки шамол танҳо дар он шаб узр шуда метавонад ва зоҳири ҳадис ҳам далолат мекунад ки ин се ҳолат махсуси шаб мебошад аммо дар сунан аз тариқи ибни исҳоқ аз нофеъ дар ин ҳадис омадааст ки дар шаби боронӣ ва субҳи хеле хунук дар ин масъала бо санади саҳеҳ ҳадиси абдулмалеҳ аз падараш ворид шудааст рӯзе ба онон борон борид пас ба онҳо иҷозат дод дар ягон ҳадисе надидам ки дар он бо таври возеҳ омада бошад ки шамоли рӯз барои нарафтан ба намози ҷамоат узр ҳисоб шавад вале қиёс яъне қиёс намудани шамол ба борон ва хуникӣ илова кардани онро талаб мекунад маънои сухани ӯ ин аст ки дар сафар яъне зоҳири он далолат мекунад ки ин ҳолат махсус ба сафар аст ривояти зерин ки молик аз нофеъ дар бобҳои намози ҷамоат ривоят кардааст мутлақ аст ки ҷумҳури донишмандон бар ин назаранд аммо қоидаи мутлақ ба муқайят баргардонида мешавад далолат мекунад ки ин ҳолат махсуси мусофир аст дар ин маврид шахсе низ дохил мешавад ки бо вуҷуди дар шаҳри худ буданаш намози ҷамоат барояш машаққатовар аст аммо касе ки намози ҷамоат барояш машаққатовар нест ба ин чиз дохил намешавад алло субҳанау ватаоло донотар аст поёни суан абу исҳоқи шерозӣ раҳимаҳуллоҳ дар китоби алмуҳаззаб гуфтааст намози ҷамоат бо узр соқит мешавад ин узрҳо зиёданд аз ҷумлаи он тарсу зарар ба ҷон ё молаш бошад ва ё беморие дошта бошад ки ба сабаби он ба масҷид рафтан барояш душвор бошад поёни сухан имом набавӣ дар китоби алмаҷмӯъ оиди узрҳое ки ба хотири он тарк намудани намози ҷамоат раво мегардад суханронӣ намуда мегӯяд хунукии сахт ҳам дар шабу ҳам дар рӯз узр ҳисобида мешавад гармии сахт дар пешин узр аст барф агар либосро тарк кунад узр ҳисобида мешавад поёни сухан дар китоби алмавсутату алфиқҳияту алкувайтия омадааст ки хунукии сард дар шаб ва ё дар рӯз ва инчунин гармии сахт аз ҷумлаи узрҳои умумиест ки ба намози ҷамоат нарафтанро раво мегардонад мақсад аз он хунукӣ ё гармиест ки аз он гармӣ ё хунукие ки мардум ба он одат карданд бештар бошад ва ё мардуми минтақаҳои гарм ё хунук ба он одат карда бошанд поёни сухан боз дар китоби алмавсутату лфиқҳияту алкувейтия омадааст ки ва дар мавриди намози ҷумъа ва ҷамоат бошад олимон дар хуникии сахт ба намози ҷумъа ва ҷамоат иштирок накарданро дар шаб ё рӯз ҷоиз донистаанд поёни сухан алло субҳанау ватаоло донотар аст